барои фолij, дардҳои дарунӣ, суст ва нотавон гаштани узвҳо, карахт шудани узвҳо, қувваи шаҳвонӣ, радикулит ва припадка. ассалому алайкум тамошобинон ва шунавандагони азиз. мавзӯи имрӯзаи мо испанд мебошад ки ба организми инсон чӣ хел таъсир мерасонад. то охир моро гӯш кунед, зеро мо маълумот дар бораи испанд ба шумо хоҳем дод. испанд дар тамоми минтақаҳои рӯи замин мерӯяд ва онро бо номи дигар яъне ки ҳазор испанд низ мегӯянд. инро аз бехаш ҷудо намуда хушк карда бигиранд, қувваташ то 4 сол боқӣ мемонад. миҷозаш дар дараҷаи саввум гарм ва дар дараҷаи дуюм хушк аст. хислатҳои шифобахшии он: истеъмоли испанд узвҳои дарунии сина ва шушро аз рутубатҳои часпак пок мекунад. бодҳои рӯдаҳоро пароканда месозад. моддаҳои ғафсгаштаро таҳлил медиҳад. ба одамони сардмиҷоз қуввати шаҳвонӣ мебахшад. баданро фарбеҳ мекунад. пешоб, шир ва ҳайзро равон мекунад дар занҳо. моддаи савдовӣ ва балғами ғафсро ба исҳол дафъ мегардонад. кирмҳои кадудонаро аз рӯдаҳо дафъ мекунад. испандро куфта бихӯранд барои иллатҳои сар, яъне ки припадка, фолij, шал шудани ними бадан ба дарозӣ, девонагӣ, фаромӯшхотирӣ ва дигар бемориҳои сардмиҷозӣ вобаста ба мағзи сар ва асабҳо давом мебахшад. узвҳои майна ва узвҳои дигари баданро гарм мекунад. истисқо, яъне ки вадянка, зардпарварин, гиреҳҳо, кулинҷит, яъне ки колит ва ирқунасоро, яъне ки радикулитро дафъ менамояд. 300 грамм испанди хушкро дар 2 литр оби ширин як шабонарӯз тарк карда, баъд он обро соф намуда, аз он ҳар рӯз 100 грамм бинӯшанд. моддаҳои савдовиро пароканда мегардонад. хунро соф мекунад ва дарунро мулоим мегардонад. 25 грамм испандро куфта дар 100 грамм об ҷӯшонанд. баъд он обро соф намуда ба 75 грамм асал ва 50 грамм равғани кунҷит бинӯшанд. сахт қай меоварад. узвҳои дарунии сина ва қисми болои баданро аз рутубатҳои часпак пок месозад. зиққун нафас, астама ва сурфаи тарро дафъ мекунад. 300 грамми испанди хушкро куфта дар 9 литр оби ангур то 4 об мондан биҷӯшонанд. дарди сари кӯҳна ва сарро, яъне ки припадкаро шифо мебахшад. зане ки ҳомила мешуда бошад ва баъд нашуда монда бошад, аз ин таркиб то 3 рӯз ҳар рӯз 50 грамм бинӯшад. боз ба таваллуд кардан, яъне ки ба бордор шудан давом мекунад. испандро маҳин куфта бо заъфарон, заҳри мурғоушӣ бо об фурӯ баранд. аз иллати ирқуннасо, яъне ки радикулит наҷот меёбанд. 100 грамм испанди куфтагӣ, 100 грамм тухми зағири куфтагиро бо 1,5 килограмм асал омехта карда, аз ин таркиб ҳар рӯз 3 маҳал як қошуқӣ бихӯранд. зиққун нафасро дафъ мекунад, ба шарте ки фишори хун баланд набошад. агар ба ин 4,5 грамм сӯхтагии шишароҳ ҳамроҳ карда бихӯранд, сангҳои гурда ва хичакро майда карда мерезонад. испандро маҳин куфта бо заъфарон, заҳраи мурғи хонагӣ, асал, шароб, оби арпабодиёни сабз даромехта ба чашм кашанд. беқувватии чашмро ки сабабаш бисёр шудани балғам дар ин узв бошад, шифо мебахшад. испандро дар об ҷӯшонида, он обро ба узвҳои заиф бирезанд. онҳоро қувват мебахшад ва карахтиро дафъ мекунад. испандро дар об бо равғани кунҷит ҷӯшонида биёшоманд ва ба он мудовамат намоянд. ана ҳамин корро иҷро кунанд, ҳамаи иллатҳои ҷигар ва шушро дафъ месозад. испандро маҳин куфта бо равғани шибит дар омехта, ба ноф ё ки холянкаи паҳлӯ бимоланд. қулинҷит, яъне ки колити кӯҳнаро дафъ мекунад. испандро куфта гарм карда, ба такрор гузошта банданд. барои фолij, яъне ки фалaj шудани ягон қисми бадан, суст ва нотавон гаштани узв, кадом узве ки набошад вақте ки суст нотавон мешавад, карахтӣ, дардҳои бодӣ ва ғайраҳо ки дар ҳар як узв бошад, шифо мебахшад.
оберо ки дар он испанд ҷӯшонида шуда бошад дар офтоб ғафс гардонида баъд дар бинӣ бирезанд, назла ва сурхии чашмро дафъ мекунад. испандро дар оби турб то қувваташ ба он об гузаштан биҷӯшонанд. баъд он обро соф намуда аз болояш баробари он равғани зайтун андохта ба оташи мулоим биҷӯшонанд, то ки обаш бухор шуда равғани холис бимонад, вале эҳтиёт кунанд ки равған доғ нагардад. ин равғанро нимгарм дар гӯшт чаконанд. гаронӣ ва каррии гӯшт инчунин ҷарангҳои гуногуни онро дафъ мекунад. испандро куфта ба фарши хона бипошанд, ҳашароти газанда аз он ҷо дафъ мегардад. истеъмоли испанд ба дарун барои одамони гармиҷо зарар дорад. дарди сар медиҳад ва дилашонро беҳузур яъне ки беҷо мекунад. ин зарар бо хӯрдани меваҳои турш, сканҷабин ва дигар туршиҳо ислоҳ меёбад. миқдори як бор дар як рӯз хӯрдан аз худи испанд аз 4.5 то 9 грамм аст. мизоҷи равғани испанд дар дараҷаи сеюм гарм ва дар дараҷаи дуюм хушк аст. агар инро бихӯранд ва аз рӯ бимоланд, гиреҳи майнаро мекушояд. барои фолиҷ, кат шудани рӯй, ларзак, нотавон мондани узвҳо, сар яъне ки припадка, паридани аъзо, боди асабҳо ва карахтӣ шифо мебахшад. бо ин равған нимгарм хӯкна яъне ки клизма кунанд, дарди миён, ирқуннасор яъне ки радикулит, сардии гурда ва бачадонро нафъ мебахшад. решаи испандро куфта бо равғани сафсани кӯҳии сиришта дар сурохии мақад бардоранд. даҳани рагҳои бавосирро кушода хуни бандшудаи онро равон мекунад. ин буд каме маълумот дар мавзӯи испанд. ба канали мо обуна шавед, ба видео лайк монед, комментария нависед ва ба тамоми дӯстонатон равон созед. дӯстони худро ба канали мо даъват намоед. мо мехоҳем ҳамеша шумо саломат бошед. ба канали мо обуна шавед, зеро мо мавзӯъҳои гуногунро дар оянда барои шумо пешниҳод хоҳем кард. худованд нигаҳбонатон бошад.